хонаи фурӯшӣ бо таъмир бо ҳамаи чизу чорааш бо нархи ҳамагӣ 290 000 сомонӣ дар шаҳри Исор, маркази Шарора. ҳозир суруғашро нишон медиҳем. Ин маркази Шарора мебошад. Аз ин тараф роҳ ба сӯи политехникум, дар ин ҷо мактаб асту. Ин бошад бозори марказӣ. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 6 ошёна иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар якум ошёнаш ҷойгир аст. Як хонага мебошад бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошёна иборат мебошад. Хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, бо таъмири зебо таъмин аст. Марҳамат, давормонро шурӯъ мекунем. Даромадгоҳи хона мебошад дӯстони азиз, роҳ раваст, прихожая, дар ин ҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом, ошхона ва ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз ҳоҷатхона бо ҳаммом шурӯъ мекунем. ин ошхона мебошад. хона бо барқ ва об таъмин аст. ва ин бошад ҳуҷраи истиқомати дӯстони азиз. хона дар маркази шаҳраки Шарораи шаҳри Исор ҷойгир мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. Якчандта мактаб аст дар наздикиаш. баъд аз он бозорчаи Шарора дар пешаш мебошад. Масҷид аст дӯстони азиз, ҳамаш дар наздикиаш ҳаст. Метавонед худатон омада бинед, ё ин ки аз ягон одами медонистагии ҳамин минтақаро пурсед, ё мегӯянд ки якчандта мактаб аст дар ин ҷо. ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.